дар баробари дигар сокинони мамлакат дар ҷамоату деҳоти шаҳри ҳисор наврӯзи байналмилалӣ бо шукӯҳ ва риояи суннатҳои неки наврӯзӣ таҷлил мегардад. дар арафаи ин иди бошукӯҳ бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати шаҳраки шарораи шаҳри ҳисор ду иншооти ҷашнӣ, ҳаммоми муосир ва маркази савдо мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳангоми ба истифодадиҳии иншоотҳои мазкур намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ба соҳибкорони ватандӯст Иномҷон Ҳалимов ва Салоҳиддин Юнусов ҷиҳати бунёди иншоотҳои хизматрасонӣ изҳори сипос намуданд. инҷо соҳибкорони ватанӣ аз буранд ки дар ояндаи наздик ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як нуқтаи бузурги ҳафзи муосири шиновариро бо муҷаҳҳаз гардондан бо таҷҳизоти муосир бунёд намуда ба истифода супоранд. маркази савдо дар маркази ҷамоати шаҳраки шарора бунёд гардида тамоми молҳои ниёзи аввалин мардум дар он муҳайё мебошад. дар ошонаи дуюми бинои маркази савдо анбор бо ҷойгиркунонии маҳсулоти семоҳаи муҳлатнок таъсис дода шудааст, ки барои танзими нархи маҳсулот мусоидат менамояд. ҳамчунин дар ин рӯз бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ тӯи хатмнасури 16 нафар кӯдакони ятим аз оилаҳои ниёзманд доир карда шуда ба онҳо сару либос, тӯҳфаҳои арзишманд ва кӯмакҳои моддиву молӣ тақдим карда шуд. намояндагон ва меҳмонон зимни суханрӯӣ қайд намуданд, ки ятимону ниёзмандон зери таваҷҷӯҳи доимии сарвари давлат қарор дорад ва нисбати ин қишри осебпазири ҷомеа дар арафаи ҷашну маросимҳо кӯмакҳо расонида мешавад. гуфта шуд, ки бо иқдоми накӯи роҳбарияти олии кишвар ва дастгирии кишварҳои таҷлилкунандаи Наврӯз ҷашни миллии тоҷикон мақоми байналмилалиро гирифтааст. сокинони ҷамоат ва кормандони соҳаи маориф дастурхони идонаи наврӯзӣ иборат аз 7 син ва 7 шин оро дода дар як гӯшаи наврӯзгоҳ ҳунармандон ҳунари дасти хешро манзури ҳозирин гардониданд. дар чорабини мазкур ба якчанд нафар фаъолон ва соҳибкорон ҷиҳати вусъат бахшидани корҳои ободонию созандагӣ бо ифтихорнома қадрдонӣ карда шуданд. сипас аз ҷониби аҳли ҳунар ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ҷамоат чорабинии рангини фарҳангӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд.